дунё убивай дагани пачкаша тема қини бад бидай зиндагӣ кардан дар ин система дар реп дига ҳақиқат наковдо дари ё акай репер чун шофёри мастай ҳақиқат ранги гаи репер метарса мегрезай ҳақиқати замонда агани вазифаи репер буд ҳақиқат фаҳмонда ноболиғ уже медона нархи қитии ҷинга фоҳишо нархи духтара баробар кардиан тиндашона хубай аммо ошиқи хони нолиданаш ноболиғ да беқадрай ҳатто гапи волидайнаш дар чашми ҷамъият ҷомеа рӯзнома нигор фақат реп гуноҳаю фақат репер гунаҳгор наметовад дар чашм клубои ҳуи шабона ки ба рақосои бараҳна ҷалбай кунад ҷавона аёди ҳама рафтак ки нашидаги варак халқи мура бизнеси халқа ки гир мекофт для вақт леки аёди ишка намера гарсад куни ҳаракат ки реперо як вақт дар реп мекардан нақорат агар ки